ассалому алайкум ба аъзони гурӯҳи пайвандгар ва касоне ки моро тамошо мекунанд. Имрӯз 8 ноябри 2025 дар ҳамин шабу рӯз ман ба шумо ангур нишон медиҳам. Ангури чудо ангур гуфта будам, яъне ду бор ҳосил медиҳад. Як бор аз ҳама пеш мепазад ки дар бозор 20-25 сомон аст, палчикови сафед. Ин ангури нав аст, селексияи нав аст ва ҳозир дуюмбора ба шумо ҳосил медиҳад, шумо бозор мебароред. Як ангури аҷоиб аст. кадоми боғ кардани боғи ангур кафолати 150% медиҳам. Аз ин ангур моро раҳмат мегӯед, кадоми боғ кунед, барои хона ҳам мешавад. ҳамин шабу рӯз мебинем ки чӣ хел ҳосил аст. ҳосилро мебинед, хиёл мекунед ки ҳамин боғ нав ангур ҳосил додааст, лекин ин дуюмбора аст, ду бор ҳосил медиҳад. баъзе одамо менависанд ки вақти видео кардем чӣ хел ангур ду бор ҳосил медиҳад. марҳамат, барои ин хел ҳосил додан ё савол мешавад ки дар ҳамин шабу рӯз чӣ ғизо диҳем. марҳамат, ман ба шумо нишон медиҳам. ин ахлоти мурғ аст. аз таҷриба мегӯям, аз ҳама ғизои беҳтарин дар дарахт ин ахлоти мурғ. ҷои ахлоти мурғро ягон чиз намегирад ки дар таркибаш ҳама чиз аст. яъне ниҳоли яксоларо дусола мекунад, дусоларо сесола. каме бӯи бад дорад, дар бӯяш истода намешавад. 3-4 рӯзе ки баде ки шумо мепӯшед, лекин бовар кунед 2 сол ба ниҳоли шумо ғизо медиҳад. дар 2 сол агар як бор диҳед мешавад, лекин агар ҳар сол ҳамин чин диҳед, дигар ягон ғизо ба шумо дар кор нест. марҳамат, агар тамоми боғро ба шумо видео карда нишон диҳам, ҳама пури ҳосил аст. шаклан аз ҳосили якумам ҳамин хел ҳосиле мегирад ки шумо хомто карда мепартоед. сифаташ мисли ҳамин ки ман нишон додам. аз ин даст сифати хубтар мешавад. марҳамат, ин дуюм ҳосил. сари худо хоҳад бозори гипразем меравад. бовар мекунед ки боғ дар як сол 2 бор ба шумо ҳосил медиҳад. кадоме ки ниҳол дар кор бошад, танҳо дар мо мешавад. ниҳол хеле кам мондааст. ниҳол марҳамат дархост кунед. қаламчааш ҳам мешавад. метавонед қаламча гирифта пайванд ё ниҳол кунед. хоҳиш карда мешавад танҳо дар ватсап нависед. мисли ҳамеша лайк.